мардуме ки дар Москва кор мекунед, тамоми намуди кор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. то охир гӯш кинед. бародари азиз, барои шумо беҳтарин кор ёфтам. Стройка, чӣ мегӯянд, шкатур, шпакловка, кафел, тамоми намуди кор бо ҷои хоб ва ҳуҷҷатош трудовой чӣ мекунад, корӣ мекунад, регистратсия мекунад, ҷои хобот метиҳад, хурд хӯрокша ки намедонам, хулоса занг бизанед аз нуми бобоҷон ва бо гӯш кинед мо чӣ мега ҳамин бародаре ки мақсад қатъин дар барм шиштагӣ буд. Ман худам ҳозир ки дар тоҷикистонам, аммо иншаллоҳ ҳамун бародар устод давлатҷон мегӯянд дар хизмати шумо. илтимос кадмет соҳиби ҷои кори аз шумо хоҳиш мекунам, ба хотири худо, ба хотири моҳи шарифи рамазон ва ба хотири шахсоне ки бекор ҳастанд, ҳамин лайки комментариятонро фаромӯш накунед, чун видео паҳн шавад, шахсони бекор дар ҳамин моҳи рамазон соҳиби кор шаванд. Кор ба тамоми санъаташ, оилакаш дар моҳш 2 бора 3 бор мегире ба дири пул. аллоҳ нигоҳбон. мегӯи мусалмонам, агар мегӯи тоҷикам дарди ғариба мефаҳмӣ, комментария ва лайки хуб табзор то охир ва чикор кун. навора гӯш ки мо дар чӣ масъала гам мезанем. ба хотири худо гӯш ки видео. хеле шахсоне ҳастанд ки дар ватан бекор хованд, пули билет доранд, аммо пули патен надоранд, ҷои кори аниқ надоранд. аввалиш парвардигор, ахириш парвардигор, баъд ина ман ҳамин бародар сабаб мешавем шуморо соҳиби ҷои кор мекунем. ба диққат гӯш кинед. дар дохили ватан ҳастӣ, дар Россия ҳастӣ, кадме дар Россия сар кунем мо. Патенти Москва, под Москва, вид на жительство, РВП ва гражданство. яъне ки шаҳрванди Россия амиқа одаморо ба соҳиби ҷои кор карда метунем ба маоши хуб. бибин, агар ту патент дорӣ, ба ҷои ход таъминат мекунем, трудовой книжка, трудовой ҷои кор мекунем, плюс ин чӣ мекунем, регистратсия мекунем. ҳама ҳамин аҷзои ширкат мешавад, ба ҷои кор таъмин кардан. пеш ай кор будрои либосат метиҳем, сари даҳан попуши ҳама тарафа ва аз 4200 маош ту боло сар мешавад. яъне ки разнарабочи устод кадмет метавонед дар ҳамин стройка бародар. шахсое ки ай тоҷикистон пули билет доред, аммо ҷои кор надоред, бидунед чӣ кор мекунед шумо? бародари азиз, мебиёям бародара занг мезанӣ, регистратсия мекунам, пули патента ёрдам мекунам, ба кор таъминат мекунам. аммо ҳамун шахсое ки ҳамин чизоро мекунем, баъд мегрезаед ки аллоҳ лаънату кунад. аммо кадмет ки кор мекунед, аллоҳ баракатун диҳад. ҷои кори нозанин барои тамоми мусалмонони тоҷико. устод давлат бародари азизм гуфт қатъи хеле мо 5 сол ҳам суҳбат менам, ай наздик дем, як стройкаи калон, обшижити хуб, ҷои хоби хуб, ҷои кори нағз, маоши беҳтарин усули аз ҳам гуфт. кори дарунӣ дорем бародаро, кори берунӣ дорем. мақсад ҳама тарафа ба хотире ки мегӯяд дарди беморӣ ва андӯҳи ғарибӣ мушкил аст. вой мискине ки ҳам бемор бошад, ҳам ғариб. ман ай худованд мехоҳам ки ҳама вақт ҳамин ғарибои дураи ватан, ҳамин ғарибои дар Москва дарди сартона набинем, ҳама вақт хуб бошен, ҳама вақт тансият бошен, ҳама вақт сарбуланд бошен. кадоме ки ба ҷои кор танқисӣ мекашем, инам номро да бинависем, инам ҷа як ватсап мебура бинависем, худам ҷавоб метавам, худам қабул мекунам. биёед ҳамкорӣ мекунем ба хотири ояндаи хуби худам, ба хотири фарзандо, ба хотири падар модар. ба ҳамон хотир баҳонат тамоми намуди кор ҳаста. уҷа кори вазминай, кори сабука, устогиай, подсобникиай. ба ҳамон хотир ба хотири худо, ба хотири тоҷик будан лайк, комментария ва навора паҳн кунед, бекоро соҳиби ҷои кор шаванд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. устод давлат дар хизмати шумо. рақамҳо дар рӯи экран. ҷои кор дигар баҳона нест барои тоҷик.